ҳайати мунтахаби олимпии тоҷикистон вориди деҳаи олимпии Париж шуданд. Деҳаи олимпӣ дар шаҳраки шимолии Париж бунёд гардида, масоҳати он 52 гектарро ташкил медиҳад. Инҷо 14 аз 15 ҳазор варзишгар ҷойгир карда мешавад. Мунтахаби Тоҷикистон, ки аз 14 варзишгар ва дигар мутасаддиён иборат аст, аллакай дар хонаҳои худ ҷобаҷо гардиданд. Дар деҳа 40 бинои истиқоматӣ, толорҳои тамринӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, маркази зидди допингӣ, ошхона, марказҳои савдо, қаҳвахонаҳо ва ғайра сохта шуданд, ки ба таври шабонарӯзӣ ба ҳамагон дастрасанд. Дар ҳуҷраҳои варзишгарон ҳам ҳамаи шароитҳои лозима вуҷуд доранд. Ҳайати варзишии Тоҷикистон, ки роҳбари ашро ноиби президенти Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон Дилшод Назаров ба уҳда дорад, бо тамоми лавозимот ва хадамоти зарурӣ таъмин карда мешаванд. Айни замон 12 варзишгари мо дар Париж қарор дорад. Мунира Абдусаломова ва Виктор Расадин 31 июл озими Фаронса мешаванд. Аввалин шуда аз миёни варзишгарони мо Баҳодур Усмонов рӯзи 27 июл баромад мекунад. Бозиҳои тобистони олимпӣ дар пойтахти Фаронса аз 26 июл то 11 август баргузор мешаванд.